хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 27 феврал дар Паём ТВ. дар соли 2022 даромади операторони мобилӣ дар Тоҷикистон беш аз 15% афзуда, беш аз 3,7 миллиард сомониро ташкил додааст. Бино ба маълумоти Оҷонсии омори Тоҷикистон, аз корхонаҳои давлатии Тоҷиктелеком, Почтаи Тоҷик ва воҳидҳои сохтории хадамоти алоқа 197 миллион сомонӣ даромад гирифтанд, ки нисбат ба соли 2021 беш аз 17% зиёд аст. Даромади операторони дигар наздики 15% афзоиш ёфта ба 3,6 миллиард сомонӣ баробар шудааст. қаблан даромади корхонаҳои соҳаи алоқаи Тоҷикистон дар соли 2021 ҳудуди 3,1 миллиард сомонӣ арзёбӣ шуда буд. маврид ба зикр аст, ки раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ахиран аз сифати интернету алоқа ва нархи он изҳори норозигӣ карда буд. ӯ дар ҷаласаи васеъи ҳукумат супориш дод, ки нархи интернету алоқаи мобилӣ дар ҷумҳурӣ поину сифаташон боло бурда шавад. хадамоти алоқа барои коҳиши арзиши алоқаи мобилӣ ва интернет ва дастрас гардонидани интернети баландсуръат дар тамоми минтақаҳои кишвар вазифадор шуда буд. ҳоло дида мешавад, баръакси фармони раис ҷумҳур, даромади ширкатҳои интернетрасон зиёд, вале ҳамону суръат ва сифати интернет паст боқӣ мондааст. дар Тоҷикистон мехоҳанд барои пешгирӣ аз норасоии сабзӣ дар бозори истеъмолӣ кишти онро ба таври қобили мулоҳиза афзоиш диҳанд. кишоварзони Тоҷикистон нақша доранд, ки соли 2023 дар майдони 4938 гектар сабзӣ кишт кунанд. барои таъмини бештари бозор интизор меравад, ки дар 1770 гектар кишти барвақтии сабзӣ сурат бигирад. ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2021, ки он замон бинобар камчинӣ қимати он то 10 сомонӣ расида буд, 200 гектар бештар аст. ба иттилои манбаъ, соли 2022 кишоварзони кишвар 499,170 тонна сабзӣ ҷамъоварӣ намуданд. дар ин муддат Тоҷикистон ба хориҷ 5600 тонна сабзӣ содир кардааст. қаблан масъулини иттифоқи тоҷик матлубот гуфта буданд, ки ҳоло дар анбору сардхонаҳои ин ниҳод дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон 100 тонна сабзӣ нигаҳдорӣ мешавад. барфарқ аз сабзӣ, ин шабу рӯзҳо Тоҷикистон мушкили камбуди пиёзро пушти сар мекунад, ки нархи он низ ба таври боварнокарданӣ боло рафт. бинобар ин гароншавӣ, масъулини соҳаи кишоварзиро водор намудааст, ки майдони киштии навсабзавотро низ бештар кунанд. ҳоло нархи пиёз дар Тоҷикистон 10-12 сомонӣ аст. кишварҳои хайрхоҳу кӯмаккунанда ба Тоҷикистон додани садақаи худро кам кардаанд. бино ба иттилои идораи омори Тоҷикистон, то моҳи январи соли 2023 кишвар ба маблағи беш аз 2,6 миллион доллар кӯмаки башардӯстона дарёфт карда буд. ин назар ба хароҷоти кӯмаке, ки то моҳи январи соли 2022 ба Тоҷикистон дода шуда буд, қариб 12 баробар, тақрибан 3,4 миллион доллар кам аст. моҳи январи соли ҷорӣ аз 19 кишвари ҷаҳон кӯмакҳои башардӯстона ворид шуданд. дар соли 2022 бошад, ба ҷумҳурӣ 26 кишвари ҷаҳон садақа дода буданд. зиёда аз 43% ҳаҷми умумии кӯмакҳои башардӯстона дар моҳи январи соли ҷорӣ аз Чин, ҳудуди 16% аз Иёлоти Муттаҳида ва беш аз 15% аз Туркия ворид шудааст. аз 5% камтар кишварҳои Дания, Олмон, Нидерландия ва Кореяи Ҷанубӣ, Мексика, Русия, Қазоқистон, Норвегия, Ӯзбекистон, Ҳиндустон, Япония ба Тоҷикистон кӯмак карданд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон қурби асъори хориҷиро нисбат ба сомонӣ дар оғози ҳафтаи ҷадид 27 феврал эълон кард. ба иттилои Бонки миллии Тоҷикистон, қурби 100 рубли русӣ 14 сомониву 35 дирҳамро ташкил медиҳад, ки дар муқоиса бо нишондиҳандаи охири ҳафтаи гузашта 1 сомониву 50 дирҳам камтар мебошад. арзиши доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико боло рафта, $100 дар сатҳи 1090 сомониву 77 дирҳам қарор гирифтааст. дар баробари ин пули аврупоӣ кам шуда, қурби 100 евро 1151 сомониву 31 дирҳам шудааст. охири ҳафтаи гузашта 100 евро баробари 1154 сомонӣ буд. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1813.73 муомила шуд. нархи нафти хом.
нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хуми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London $82.95 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хуми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitch Oil New York $76.43 муомила шуд.